салом алейкум бародарои нави фигураи мо тайёр шид ҷада фақат як ҳофиз намереса бояд наминҷа яма хамонем ҷада ҳофизӣ кна карочи ан якоҷа ҳама карочи қоида виштесай камера навор кунем партем гуфтем бо шумо нагем ки ай сайт ягон кас диздидаин ё ки қапидаин ёфтаин кофтаин. Так что бародарои нави ҷои телевизорам уже тайёр шид поёнаш хай. Так что ягон чи мемонад ягон музикални центр мешава гирдакоша баъд барошта хай ягон чиша мемонад ягон чизи розғорша наҷи барош китобхона мешава оливаёш тайёр шудагӣ нестанд ҳозир дар ҳолати нимкола тайёр қариб ки ҳамин 30% тайёрай мо мерафтем бургаш шумо дар видео кунем партем бародаро ки шумо мера бинем. Так что мотивация гирифтам гирем можна хай ягон кас агарам хай сохтан бихоҳа ё ягон ҷоша мақсад ки натона ё ки ягон ҷош дар калаш тору нагира инҷа мебина иншоалло ки мефаҳма ки ҷояш аги бо нафаҳмед дар ҳамин номери ватсапа дар тайм видео мемонем бо занг занан нависонан иншоалло ки бо далиша мефаҳмонем ки ҷош чӣ хел меяд. на бародаро дар ҷое ки ҳама хел фигураҳо даркор бошад дар ҳамин рақамҳо занг занед иншоалло мерем кори шуморо ҳал мекунем.